салому арзи адаб хидмати бонувони хушсалиқа. Ба канали Кулчақанд хуш омаданд. имрӯз тарзи таҳияи фатири варақиро пешниҳод мекунам. албатта ин фатирро ҳар кадбону ба тарзи худ омода мекунад ва дар ҳар маҳалли Тоҷикистон ҳам номҳои гуногун дорад. мисли баъзе маҳалҳо хасфатир мегӯянд, қадмол мегӯянд, фатири қадқад мегӯянд ва дар маҷмӯъ ҳама як чизро дар назар доранд. хуб, биёед бибинем ки ман онро чӣ гуна омода мекунам. тарзи таҳияи хамир. ба мо як коса оби гарм лозим аст. Ба як коса оби гарм 2 қошуқча намак меандозем, хуб омехта карда ва чун пештар ҳам гуфтам, барои як коса об 3 коса орд мегирем. яъне бо ҳар зарфе ки обро чен кардед, бо ҳамон ордро чен кунед. баъдан ба он 2-3 қошуқ равғани растанӣ меандозем, ҳар равғане ки дӯст медоред, ва хамирамонро мехелем. ва барои фатири қурутоб хамирмоя намеандозанд, чунки фатир бояд хеле ки мо тоҷикон мегӯем қоқ бошад, он вақт қурутоб хушмаззатар меояд. вале барои фатири дигар ҳолатҳо метавонед ним қошуқча хамирмоя андозед. хамирро ба 3 завола тақсим карда мегузорем дар ҷои гарм 10 дақиқа дам гирад.